Зебои таърихист. Як қарси баланд мекӯбем. Сухан аз арши барин омадааст, баҳри покон ба замин омадааст. Қурбони шумо. Шабнами Сурайё, сарояндаи беҳамтои аср, бонуи нотакрор, маликаи саҳнаи эстрадаи тоҷик, шоҳбону, шоҳситора, оне ки назираш нест. 100 сол бимонад, Шабнам бимонад. Муборак бошад. Шабнам, қурбони шумо. Ташаккур зиёд, раҷони азизи ман. Салом, мардуми азизи Қурған, Бохтар, а? Қурған, Қурғанниёк чӣ хеле? Ман беҳад шуморо дӯст медорам. Ташаккури зиёд барои эҳтирому ҳурмати дӯстдории зиёдтон. Ҳамчунин саломат бошед. Михаилҷон, додари азизи ман, иноим хушбахттарин марди рӯи дунёт кунад. Акаҷон, муборак шавад. Михаилҷон, дида, мо чӣ қадр дӯст медорем, ки маро Афай Шабнамҷон, раҳмат, миннатдор. Ман хурсандиро фақат барои мардум кардам. Мардум, як қарсаки ламаносӣ. Ман ин хурсандиро ба се додараки азизҳо сари тахтан ба хотири ҳаво кардам. Худо донад, мо донем. Дар хоки пои ҳамаи шумо зад. Хуш омадан, хуш омадан. Шуморо Аллоҳ дӯст медорад. Саломат бошед, муборак шавад, додари азиз. Марҳамат, сурудҳои рақсӣ барои шумо.